Салом, дӯстони азиз. Умедворам, ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, сиҳату саломат ҳастед. Дӯстони азизу меҳрубон, мо қати Фариза тоқаем. Ҳозир барои хумона як завтраки осонак тайёр мекунем. Ай куҷо дидем? То охирша бибинад, тайёр кунад. Ай куҷо дидем, Фариза? Ай ТикТок. ТикТок тамошо карда будем, дидем, хестем, тайёр мекунем барои мо даркорай. Даркорай, честно. Укроба мехӯри ту? Конечно. Чӣ даркорай барои мо, ку бугӯ? Укроп. Ёро гап намезанӣ? Якум нам нужно помидорчик, еще ду яиц, еще сырок и вот и лаваш. Угу, лаваш. Батон, батон. Баъд сосисочки или колбасочки, фарқ надорад. Мегирем олии дуруноёро холӣ мекунем. Бас сковородка даркорай дамо. Главный. Анаку шурӯъ мекунем ба тайёр кардан. Укропа мегирӣ? Хай, укроп ту бигир, ман ёро реза кардан бигирам. Хорошо? Хорошо, мама, реза. Дӯстони азизу меҳрубон, нонакомона дуруноша холӣ кардем. Якум и тарафша мепазонем дар сковородкаи холӣ. И тарафша мепазонем. Инаи реза кардем. Колбаскара, помидорро ма иқша реза кардам, иқаки дигаша Фариза реза мекунад. И мама. И сырок. Ина мехеле хай. Баъд ина укроба гирифт, шушт, чуҷима молодесай. Я буду тихо, уходи. Гуфтум, ту да осон шава. И тарафаш хурустиҳа шишид, то дадум, ака бо сурхак шава созаю. Сурхак нашид. Намехеле то метем, анаку камтарагам ҷошта роған мендозем. Ина, дӯстони азиз, сурхак кардем, рӯған андохтем, сурхак шуд. Анаку колбаска мендозем. Баъдан помидорчик. Анаку тухма мендозем. Дӯстони азизу меҳрубон, тухма дохтем. Ай болош сир мекунем, укроп мекунем. Не, укроп мекунем, сир мекунем, руша мепӯшонем, камтарак як ду овак мендозем, дарша мепӯшонем. Дохтем, дӯстони азиз, крышкаша пӯшондем, намедонам. Ба фикрам, камтар дер кардем, мумкин тагуш месӯза. Намехоҳам. Ина, дӯстони азиз, красотка тайёр шид. Насӯхтай, ҳа, чуҷа? Чӣ хел будай? Ну, Куя бичаш? Вкусно. Вкусно? И желтока нағз мебина, зардира. Инам хеле боша. Рози бехӯраш, а? Инам хеле хай. То охири влог бо мо бошед. Ҳатман тайёр кунанд, а? Ҳоли ҷӯше барои вай намерасемша. Дӯстони азиз, Пикачу омад. Дӯстони азиз, мо нидидор шудем. Ага. И вообще-то мягкий хвостик. Мягкий. Совсем. Ира да дастш хов кадай, ма чӣ гав засам, гуфта, о, чӣ гав назан, нини мо ховай. Нафаҳмидем, нинидор шудем, а? Ята Элиф да заказ кардем. И уже был. И камтара калонай. Имадам заказ кунед гуфта, ҳам қаддусдорӣ кадестаеша ки? Че? Ҳозир қайчӣ мекунам. Навай Вайлдберриз гирифтем, дуровардемша. Ҳам қишодие кадеста. Сразу и пока хали какой-то небось на телефон. И место. Инам хеле хай. Хурсандире дида гуфтум, я видео чӣ кунемша. Дӯстони азизу меҳрубон, як салат бикунам мегум. Салат под шубай, намедонам чиай. Ҳам хеле мекунам. Ина свёкла ҷӯшондагӣ. Иам ҷӯшондагӣ амаш. Баъд вай кукуруз надорам, ки ма кукуруз медозам, барое ки мо беҳад дӯст медорем. Дар пеши тухмоя пиёза, пиёзам баъдаи мурғ меандозем, баъдаи мурғ, баъдаи моҳӣ меандозем. Майонез кати слой слой када мемонем. Инам хеле хай. Ҳозир бошад тайёр мекунам, баъд нишон метиҳем тона ҳар як слойша монданда нишон метиҳем. Дӯстони азизу меҳрубон, инам хеле моҳиро мондем, ай болош пиёза мондем, бо чӣ мекунем ша? Майонез мекунем, баъдан свёкларо мекунем, баъд сабзираву баъд тухма. Инам хел. Дӯстони азизу меҳрубон, салата ки мо тайёр шуд, мемонем ша, шаварам омад ба мепурем ша. Инам хеле шаварам дӯст медорам хеле салата бо кукурузам дӯст медорам. Ҷугорира аниқтараш. Инам хел хай. Дӯстони азиз, ҳозир хӯроки бо лаззат тайёр мекунем як ҷоя. Дӯстони азизу меҳрубон, барои хӯроки шом инам хеле якта зуволача гирифтам. Баъдан ина зирбакша тайёр кардастам, қариб тайёр шуда. Ҳозир овиро медозуму баъд и зуволама тунук мекунем. Бо нишон метиҳем то охири влог бо мо бошед. Дӯстони азизу меҳрубон, инам хеле зуволаро тунук кардам, руған кардам, руған мешакемша. Баъдан гашничу укроп реза кардагим камтарак, аваёро мечошемша. Мечошему бо нишон метиҳем ки чӣ кор мекунемша, баъд тов метиҳемша. Хеле иҷо усуневай мобайн хеле тов метиҳемша. Иҷода боша ина зирбакуш ҷӯшидаста, оле кафоша мегираму и тайёр шуд, баъд меандозимша. Инам хеле дӯстони азиз мобайн шишикоф кардам, инам хеле тов метиҳем, тов дода, тов дода, то охирша меравем. Инам хеле тов додумша дӯстони азизу меҳрубон, анаку мебурума руғанша камтар бисёр кардам, камтар бурумада, ҳеҷ гап надорад. Анаку мебурумша, бо нишон метиҳем ки чӣ хел буридум. Ина дӯстони азизу меҳрубон, ина хел буридум, анаку да ин меандозумша, на хел мечинум, баъд бо да пас мемонам плитара, ним соат меҷӯша, хамирошам тайёр шавад. Инам хеле дохтум, анаку руша мепӯшонам, ним соати дига меҷӯша. Дӯстони азизу меҳрубон, хӯроки мо тайёр шуд. Ба фикру маоша камтар дохтам. Инам хеле ҳозир мекашем, насиб боша кати чака мехӯрем. Инами хел хай хӯроки мо тайёр шуд, ба мо иштиҳои таом, касе хӯрдаста иштиҳои таом, бо салатам ҳастай. Яке мардак омад розӣ шуд, хӯрданаша видео мекунем. Намехел. Папа, что, а мо ақл мехӯрем? Ту ҳозир бихӯр, можно тебе? И тавоқа нағз мебинам, барои вай папаша ждат менем, да тавоқ мекашем мо. Ина хӯрок моно дар тавоқ кашидем. Салатикмон. И салатикмон. Аппетит. Ба мо иштиҳои таом, касе хӯрдастай иштиҳои таом. Мардака уговорит кардем, а? Барои хӯрдан ҳозир мехӯра, мечашад. Там хеле пойдёт? Пойдёт. Бухӯ там фриза? Опс. И фриза ми бетоқатӣ карда папаша ждат кардеста. Инакам намехӯра, то папаш омада маҷбурам ку намехӯра. И чӣ ном дори авқот? Авқоти намедонам. Авқоти шалақмо. Бисмиллаҳи раҳмон. Чӣ хел буда? Манту шудагӣ? Манту? Мантуи беҳичи, хай наҷи чизошо мегирӣ. 1100 из 1100. Молодец. Очень вкусно. Удан мирон. Мне очень вкусно. Удан мегӯи калабчак духтагӣ, не? Охи вай чӣ духтагим? Укробу гашнич да дурунош. Ба ваям буям уч мекуна алафи ухали. Алафи кӯҳӣ. Калабчакуш алафи кӯҳӣ дӯстони азиз касе намедонад. Бес то мо хӯрду тамом кардан видео Ту видео кардавес. Салатам ба мечашӣ. Конечно, мешу. Як қошуқ мегирӣ? Биё. Салатам я бу чашу гуфтестамша, баъд хай бигем. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Салати бачо бара ман нағз мебинам. Хай, ҷугораша ма худам придумать кардам. Ну, худут хариди. Нормально. Нормально. Вкусно. Не, Михаил, хай. Иқш хай сония хӯрда буд, не? Слоёш. Хеле прям ранги тортик. Прям ҳам ранги тортик. Хай, иштиҳои тамом. Кадомшо бихӯрем? Ушу бихӯрем ё ишу бихӯрем? Ҳамаша мехӯрем, ҳоло оста-оста. Ҳамаиш бомаза, ҳамаиш. Бипазад. А кас напазида, бипазед, фаҳмидед? Куҷоро гӯш кунед? Ида ҳама қами хамириҳо маъқулае ки. Ҳамаш. Хайр, дӯстони азиз, то влогҳои оянда. Накам, ира намедонам чо. Ира намедонем чи неки. Авқоти неста дар ҷаҳон. Майлаш, хайр, то влогҳои оянда. Худо нигаҳдори ҳар яки мову шумо бошад.